چخیر شدی است همه کسا بخونه خطی Da taykhuna diga manestum da taykhuna tayodet baru diga nakomana miyovim mara da taykhuna diga manestum da taykhuna tayodet baru diga nakomana miyovim mara da taykhuna Да јадет хастмо мештун да тај терезат ба фикру ме гуфти Боҳа ми придура комат гитара да дастам нағзам меди дучен дигу нато истой ста хуарат мара гуфти аз на Да јадет хаст яким бургар заде мај пеши да пеши як до мада наздиктар биши гуфти сарости мај мара да јодум мондай ама ега пото охиро нигоҳта Да јадет хаст яким бурдаро уши гармо Да јодум хаст яким бусат охурд сарм субата телефона ишав то сахара Бераҳмона ту бурдай дили мара рӯзое ки будем якҷоя мисли муҷиза зихмешидем вақти мегуфтанд дунёра ду рӯза ишқи мо мегузара асрои асра намеша тамом ҳамаи ишқ бида назар муд Да тайхона дига манестум да тайхона таёдат барун дига накомана меёвим мара Да тайхона дига манестум да тайхона таёдат барун дига накомана меёвим мара Да тайхона Ним соат монда бы то сар шави баҳора ишқи но такрора фасли бебаҳора сабати гил да дасту мазоқ карда ошиқора мерам пеши хонат ҳуи ки дарора парида мерам ки як бор бинам ҷона раҳ да дидамат бо ёри дига нигоҳ кардам сабати гил ма хандида нигоҳ кида чашмом хушрӯ нигаҳ ки мара охирон боре ки истодум да бар дига намебинӣ дод наза нагу нара ҷамкай замин кавалер ташмара осмони соф дига наметова да назарам номта мегирану мешава ҷигарам мегуфтум фариштаҳо да тори сар кинен ишқи мара мусиқи гирия ки гитара Da taykhona diga manestum da taykhona tayodat barur diga nakomana miyovim mara Da taykhona diga manestum da taykhona diga manestum da taykhona diga manestum da taykhona Da taykhona diga manestum da taykhona tayodat barur diga nakomana miyovim mara Da taykhona diga manestum da taykhona tayodat barur diga nakomana